салом алейкум бинандагони азиз, барномаи иттилооти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. норҳияи мурғоб бо табиати афсонавии кӯҳҳои осмонбӯз ва манзараҳои дилфиреби худ ҳамасола таваҷҷӯҳи ҳазорон сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб менамояд. кӯли Қароқкӯл яке аз мӯъҷизаҳои нодири табиати ноҳияи шинохта шуда, бо зебоии хос ва таърихи ҷолиби худ мавқеи махсус дорад. гузориш дар ин хусус. сафар ба ноҳияи мурғоб аз нахустин лаҳзаҳо таассуроти хос ба вуҷуд меорад. ин минтақа бо табиати вижа, кӯҳҳои баланд ва паҳноҳои васеи худ яке аз мавзеъҳои нодири Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. роҳ ба сӯи Қаракӯл аз миёни манзараҳои хоси Помири Шарқӣ гузашта, диққати ҳар меҳмонро ба худ ҷалб мекунанд. ҳангоми ҳаракат дар ин масир кӯҳҳои азим, даштҳои васеъ ва табиати нотакрори баландкӯҳ пеши назар падид меоянд. дар идомаи роҳ яке аз мавзеъҳои машҳуртарини ноҳияи мурғоб, кӯли Қаракӯл намоён мегардад. Қаракӯл бо обҳои мусаффо ва манзараҳои атрофи худ шӯҳрат дошта, яке аз рамзҳои табиии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар рӯзҳои соф, сатҳи оби кӯл осмон ва қуллаҳои гирду атрофро инъикос намуда, манзараи ҷолиби хотирмонро ба вуҷуд меорад. Қаракӯл яке аз калонтарин ва бузургтарин кӯли Помири Шарқӣ ва нодиртарин кӯли ҷаҳон ба шумор меравад. он дар баландии зиёда аз 4000 метр аз сатҳи бар қарор дошта, масоҳаташ 380 километр мураббаъро ташкил медиҳад ва оби ин кӯл каме шӯр буда, қарибан тамоми сол сард мемонад. як табиати нотакрореро офариданд ки ҷалби сайёҳонро сол аз сол ба ин минтақа зиёд карда истодааст. беасос нест ки Қаракӯлро оинаи осмони Помир меноманд. ин номро маҳз сайёҳону меҳмононе ба он доданд ки бо чашми худ зебоии нотакрори ин кӯлро тамошо намуда, аз манзараҳои афсонавии он мафтун гардиданд. осмони беинтиҳо, кӯҳҳои сарбафалак кашида ва обҳои мусаффои кӯл фазоеро ба вуҷуд меоранд, ки дар хотири ҳар меҳмон ҳамчун яке аз зеботарин манзараҳои зиндагӣ нақш мебандад. сокинони ноҳияи мурғоб гӯянд Қаракӯл дар ҳар фасл чеҳраи худро дигар мекунад. субҳгоҳон он орому сокит аст, рӯзона бо рангҳои гуногун медурахшад ва ҳангоми ғуруби офтоб ба саҳнаи афсонавие табдил меёбад, ки ҳар бинандаро мафтун месозад. табиати атрофи кӯл рангу рӯҳи хос дорад. рӯзона нурҳои офтоб обро ба ранги нилгун медароранд ва ҳангоми фарорасидани шом манзара тамоман дигар мешавад. кӯл гӯё либоси нав ба бар карда, ранги осмонро бо худ мегирад. дар чунин лаҳзаҳо фаҳмидан душвор аст ки осмон дар куҷо анҷом меёбад ва об аз куҷо оғоз мешавад. мо имрӯз дар яке аз маконҳои баландтарини Помири Шарқӣ қарор дорем. ҷое ки оромӣ сухан мегӯяд ва кӯҳҳо худро мисли об дар оина мебинанд. кӯли Қаракӯл яке аз машҳуртарин кӯлҳо мебошад ки ҳамасола сайёҳон ба тамошои он мебиёянд. ба ақидаи олимон кӯли Қаракӯл беш аз 5 миллион сол қабл ба вуҷуд омада аст. фаслҳои беҳтарин барои сайёҳат ин моҳҳои сентябр, октябр мебошанд. сайёҳон метавонанд ситораҳоро мушоҳида намоянд. Қаракӯл инчунин ба феҳристи мероси табиӣ яъне ЮНЕСКО дохил гардида аст. дар бораи пайдоиши Қаракӯл ривоятҳо ва фарзияҳои зиёде вуҷуд доранд. баъзеҳо онро тӯҳфаи табиат медонанд, дигарон аз асрори қадимаи ин мавзеъ қисса мекунанд. ба андешаи бисёре аз олимон миллионҳо сол пеш дар ин минтақа метеориди азиме ба сатҳи замин бархӯрдааст. дар натиҷаи ин ҳодиса ҳавзаи бузурге ба вуҷуд омада, баъдан аз об пур шудааст. маҳз ҳамин ҳавза имрӯз ҳамчун Қаракӯл шинохта мешавад. агар ин фарзияи илмӣ пурра тасдиқ гардад, Қаракӯл яке аз калонтарин кӯлҳои метеоритии ҷаҳон ба ҳисоб хоҳад рафт. соҳилҳои кӯл низ зебоии хоси худро доранд. ҳавои соф, фазои ором ва хомӯшии аҷиб ба инсон эҳсоси наздикӣ ба табиат мебахшад. маҳз амин оромӣ ҳар сол даҳҳо меҳмону ҷаҳонгардонро аз кишварҳои гуногун ба ин минтақа ҷалб менамоянд. солҳои охир шумораи сайёҳоне ки барои тамошои Қаракӯл ба ноҳияи мурғоб сафар мекунанд афзоиш ёфтааст. ин мавзеъ дар масири байналмилалии сайёҳии Бадахшон ҷойгир буда, яке аз минтақаҳои муҳими сайёҳии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ман шаҳрванди Италия ҳастам ва ба Тоҷикистон бо мотосикл сафар кардам. дар ин муддат аз кӯҳҳои осмонбӯси Помир дида намудам. ростии манзараҳои ин ҷо воқеан ҳайратангез ва нотакроранд. ин бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. сафар ба Помир барои ман як таҷрибаи фаромӯшнашаванда буд. ин танҳо тай кардани масофа нест, балки як саёҳати пурмазмун ва шиносӯи бо фарҳангу зиндагии мардум аст. дар ҷараёни сафар дар баъзе хонаҳо ҳамчун меҳмон иқомат кардам. маро хеле самимӣ ва гарм қабул намуданд. мардуми ин диёр бисёр меҳмонавоз
باز ва хушмуомилаанд. Аз ин рӯ Тоҷикистонро бисёр дӯст медорам. Табиати ин ҷо низ бениҳоят зебо ва ғайриоддӣ аст. Бори аввал чунин манзараҳои нодирро мебинам. Ман танҳо ба сафар баромада будам, вале дар шаҳри Душанбе, ки шаҳри хеле зебост, бо ду сайёҳи дигар шинос шудам ва қарор додем сайёҳати худро якҷоя то Помири Бадахшон идома диҳем. Ба назари ман роҳҳо дар маҷмӯъ хеле хубанд. Хушбахтона дар тӯли сафар бо ягон мушкили ҷиддӣ рӯбарӯ нашудам, зеро ҳангоми ҳаракат дар вақти зарурӣ ҳамеша мардум ба ман кӯмаки худро мерасонданд. Таҷикистон ба пеш! имрӯз Қаракул яке аз мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии ноҳияи Мурғоб маҳсуб ёфта. Барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ Тоҷикистон нақши муҳим дорад. Ҳар нафаре ки ба ин ҷо меояд бо худ на танҳо аксҳои зебо, балки ҳиссиёти амиқ ва бузургии табиат ва шукӯҳи Тоҷикистони азизамонро мебарад. Қаракул имрӯз на танҳо як кӯли нодири табиӣ, балки рамзи зебоии Бадахшони баландмақом мебошад. ҳар нафаре ки ба ин ҷо қадам мегузорад, аз бузургии табиат, оромиши фазо ва манзараҳои фаромӯшнашавандаи он таъссуроти амиқ мебардоранд. ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара ба яке аз маконҳои ободу зебо табдил ёфтааст. имрӯзҳо сокинони деҳот баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдомҳои некушоистаеро амалӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. мардуми заҳматкаши ҷамоати деҳоти чоркӯҳ ки яке аз калонтарин ҷамоатҳо дар шаҳри Исфара маҳсуб меёбад, баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар роҳи ободии диёр камар баста барои амалӣ намудани иқдомҳои созанда шабу рӯз дар талошанд. Ташаббусу иқдомоти созандаи мардуми деҳа, саҳмгузории соҳибкорони саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа дар ҳалли муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳаллизист шоистаи таҳсин ва ибрату пайравиҳост. имрӯзҳо корҳои сохтмониву ободонӣ дар ҳама гӯшаву канори деҳот вусъати тоза пайдо намуда, мунфаршкунии кӯчаву роҳҳои байни деҳавӣ бо маром идома дорад. боиси қаноатмандист ки дар амалисозии нақшаи чорабиниҳо ва раванди ободкориҳо хоса соҳибкорони саховатпешаи деҳа саҳми назаррас мегузоранд. махсусан ба таври ҳашари умумӣ ва дастгирии умум бунёд намудани иншооти иҷтимоӣ ба ҳукми анъана даромадааст. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, саҳми соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ имрӯзҳо дар маҳаллии таги бора беш аз 8 километр роҳ мавриди мунфаршкунӣ қарор гирифта, ҳамзамон беш аз 3 километр қисмати шоҳроҳи Исфара ворух ки аз ҳудуди деҳа мегузарад, пурра навсозӣ мешавад. мо сокинони деҳаи чоркӯҳ маҳаллии таги бора тасмим гирифтем ба ҷашни 35-солагии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободкориро анҷом диҳем. аз он ҷумла чуноне ки шоҳид ҳастед, корҳои мунфаш кардани кӯчаҳо ба анҷом расонида шудааст. ин корро мо бо дастгирии соҳибкорон, аҳли маҳалла, шахсони саховатманд ба анҷом расонида шудем. дар пеш ният дорем ки кӯчаҳоро чаровон карда дар маҷмӯъ зиёда аз 8 километр кӯчаҳои маҳаллиро мо мунфаш кардем. ин иқдом яке аз корҳои муҳими созандагӣ ба ҳисоб рафта барои беҳтар гардидани шароити ҳаракати нақлиёт, рафтуомади сокинон ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мусоидат менамояд. корҳои роҳсозӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хуҷандроҳ тибқи нақша бо сифати баланд ба роҳ монда шуда, техникаву таҷҳизоти зарурӣ пурра сафарбар гардидааст. сокинони маҳаллӣ низ аз чунин таваҷҷуҳу дастгириҳо изҳори қаноатмандӣ намуда онро самараи сулҳу субот ва сиёсати созандаи давлату ҳукумати мамлакат арзёбӣ мекунанд. ҳамин зайл дар тамоми гӯшаву канори ҷамоати чоркӯҳ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои ободонӣ, бунёдкорӣ ва навсозии инфрасохтор вусъати тоза касб намуда, сокинон бо рӯҳии баланди ватандӯстӣ дар пешрафту шукуфоии диёр саҳм мегузоранд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор. дар ноҳияи Ёвон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намуда, бунёду навсозии иншооти гуногун ва аҳамияти ҷамъиятӣ бо суръат идома дорад. ҳамзамон истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва гирифтани ҳосили фаровон аз самтҳои афзалиятнок маҳсуб ёфта, сокинон бо меҳнати содиқона дар ободии маҳал ва таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзандаи худро мегузоранд. гузориши навбатӣ дар ин хусус.
дар доираи сиёсати иҷтимоии давлат ва бо мақсади таҳкими робитаи мустақим миёни мақомоти давлатӣ ва аҳолӣ, масъулини ноҳияи Ёвон бо сокинон ва фаъолони ҷамоати деҳоти Норин вохӯрии судманд баргузор намуда, ҳамзамон аз ҷараёни бунёди як қатор иншоотҳои ҷашнӣ ва заминҳои кишти ҳудуди ҷамоат дидан намуданд. зимни вохӯрӣ масъалаҳои муҳими рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия, татбиқи ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат ва омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. гуфта шуд, ки вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, бунёду навсозии иншооти иҷтимоӣ, таълимӣ, тандурустӣ ва дигар иншооти аҳамияти ҷамъиятӣ дошта бояд дар меҳвари фаъолияти ҳар як сохтор ва сокинони ноҳия қарор гирад. айни замон дар ҷамоати деҳоти Норини ноҳияи Ёвон ба истиқболи ҷашни таърихии истиқлолияти давлатӣ бунёди як қатор иншооти ҷашнӣ идома дошта, сокинон бо саҳми арзандаи худ дар пешрафи ободии маҳал нақши муассири худро гузошта истоданд. ҳамзамон масъалаи истифодаи пурмасъули заминҳои кишоварзӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварии вохӯрӣ буд. деҳқонон аллакай ҷиҳати гирифтани 2-3 ҳосил аз як қитъаи замин, истифодаи технологияҳои муосир ва баландбардоштани ҳосилнокӣ таҷрибаҳои хубе касб намуданд. чунин як вохӯрии судманд дар ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия низ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони гурӯҳҳои корӣ ва раисони маҳаллаҳо баргузор гардид. дар ҷараёни вохӯрӣ рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, суръати корҳои ободониву созандагӣ ва ҷараёни бунёди иншооти ҷашнӣ мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. таъкид шуд, ки иҷрои босифати нақшаҳои пешбинишуда, вусъати корҳои сохтмонӣ ва саривақт мавриди истифода қарор гирифтани иншооти ҷашнӣ бояд таҳти назорати доимӣ қарор дошта бошад. имрӯзҳо дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамоати деҳоти обшорон ба як қатор дастовардҳои хуб ноил гардидааст, ки аз он ҷумла дар мактабҳои рақами 69, рақами 3, рақами 23 бинои иловагӣ бо маром идома дошта то 90% корҳои сохтмонӣ дар ин биноҳо ба итмом расида шудааст. ва инчунин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31, рақами 24 низ симхонаҳои иловагӣ идома дорад. иброз карда шуд, ки истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ на танҳо ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд, балки дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ нақши муҳим дорад. тавре гуфта шуд, сокинони ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия тамоми талоши худро ба кор хоҳанд дод, то ки корҳои созандагӣ, истифодаи самараноки заминҳо ва омодагии шоиста ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро тақвият бахшанд ва ин санаи мубораки миллиро бо дастовардҳои шоистаи хеш истиқбол бигиранд. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб заминҳои назди ҳавлигиро самаранок истифода мебаранд, ки дар натиҷа эҳтиёҷоти сокинон ба бозор кам гардида, бештар аз сабзавоту меваи истеҳсоли худӣ истифода мебаранд. дар ҷамоати деҳоти Зарбдор таҷрибаи чунин оилаҳоро ба дигарон сокинон меомӯзонанд. гузориш дар ин хусус. дар деҳаи андароби ҷамоати деҳоти Зарбдор сокинон ҳар як қитъа замини назди ҳавлигиро самаранок истифода мебаранд, ки боиси омӯзиши дигар сокинон гардидааст. дар заминҳои назди ҳавлигӣ дарахтони гуногуни мевадиҳандаи ба шароити иқлими минтақа мутобиқ шинонида шудаанд. ҳамчунин зироатҳои кишт кардашудаашон нашунамои хуб доранд. масъулини ҷамоати деҳоти Зарбдор барои омӯзиши таҷриба дигар сокинонро ба чунин ҳавлиҳо оварда семинар мегузаронанд ва маданияти истифодаи заминро меомӯзанд. дар хонаи сокини деҳаи Андароб зиёдаи чанд намуди дарахтони мевадиҳанда мавҷуд мебошад, ки мо ҳамин таҷрибаи ҳамин сокини деҳаро ба дигар сокинон меомӯзонем, то ин ки истифодаи самараноки заминро ба роҳ монанд. дар замини назди ҳавлигии мазкур 373 дарахт шинонида шудааст, ки 22 навъро дар бар мегиранд. фақат ниҳолони ангур беш аз 151 бех буда 52 навъи ангур мебошанд, ки аксари онҳоро аз хориҷи кишвар дастрас намуданд. инчунин 9 намуди шафтолу сабзиш доранд, ки пухта расидани ҳосили ҳар як ниҳоли шафтолу 15 рӯз аз якдигар фарқ доранд, яъне пай ҳам то моҳи ноябр ҳосил медиҳанд. 144 бех ниҳолони анор шинонида шудааст, ки онҳо ҳам аз дохилу хориҷи кишвар оварда шуданду нашъу намои хуб доранд. маълум, ки ҳар як ниҳолу дарахт нигоҳубини махсусро талаб мекунад. ҳоло ҳамаи дарахтон дар ин ҷо
پربار بوده در آنها یگان نمودی کسلی ها و یا حشرات دیده نمی شود. از همین همسایه با در یک جایگی میم زمین همه استفاده نگاه میکنیم، طرز استفاده برای همه را با توصیه میگیریم، میریم در همین زمین های نزد حولگی خودمون استفاده میبریم. ذخیره خوراک خود رو از همین زمین ها به دست میارن و باز در برابر این به بازار نیز و میزاجان پیشکش مینمایند. در این خانه نه تنها زمین نزد حولگی را، اینچنین در زمین های گرد و اطراف خانه نهالان گوناگونی میوه دهنده و سایه افغان شناندند. شماره چنین عائله هایی که از استفاده ثمرناک زمین های نزد حولگی احتیاجات عائله‌شان را قانع گردانیده وضع زندگیشان را بهتر میسازند، سال از سال زیاد میشوند. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کولاب، اخبار. олимпиадаҳои фанӣ яке аз майдонҳои муҳими кашф ва рушди истеъдодҳо буда дар ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ, рақобатпазирӣ ва омодасозии мутахассисони оянда нақши муассир доранд. дар ҳамин замина дар ноҳияи варзоб маросими қадрдонии ғолибони олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. در ناحیه ورزاب مراسمی باشکوهی استقبال غالبان المپیادهای فنی جمهوریوی برگزار گردید. چرابینی با ابتکاری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه دایر شده، اشتراکچیان دستاوردهای نظررس خوانندگان ناحیه را با روحیه بلند افتخار و سرفرازی جشن گرفتند. به این مناسبت راهپیمایی ایدانه با اشتراک خوانندگان، آموزگاران و فعالان جامعه برگزار گردید. فضای تنتنوی چرابینی باز هم شکوه و شهامت بیشتر کسب نمود. ضمن همایش تاکید کرده شد که سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای رشد و کمالات نسل نورس زمینه‌های مساعد فراهم آورده است. محض توسط دستگیری پیوسته دولت و حکومت جوانان امکان بیشتر پیدا می‌کنند تا قابلیت و استعداد خود را معرفی نموده در عرصه‌های علمی و دستاوردهای نظررس نائل گردند. تاکید کرد که المپیادهای فنی یکی از میدان‌های مهم کشف و رشد استعدادها بوده در تشکل جهانبینی علمی، رقابت‌پذیری و آماده‌سازی متخصصان آینده نقش مؤثر دارند. ما باوری کامل داریم که صف چونی خوانندگان در سالهای میانبعد زیاد گردیده آبرو، اعتبار و نفوذ ناحیه را در سطح جمهوری بلند می‌بردارند. من در المپیادهای جمهوری زبان انگلیسی اشتراک نموده سزاواری جای سوم گشتم و در آینده می‌خواهم در آزمون‌های بین‌المللی اشتراک نموده سزاواری جای نمایان گردم. طبق اطلاع در دور جمهوریوی المپیادهای فنی 43 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه اشتراک نموده، 16 نفر آنها صاحب جایهای افتخاری گردند. از جمله 1 نفر جای اول، 1 نفر جای دوم و 12 نفر جای سوم را صاحب شدند. همچنین 2 نفر خواننده برای اشتراک فعالانه با افتخارنامه وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانده شدند. من سمد فعال‌امر خواننده صنف 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 ناحیه ورزاب میباشم. امروز از آن خرسندم که در دور جمهوریوی المپیاد فنی از فن شیمی سزاوار جای اول و مدال طلا گردیدم. ما جوانان پیروان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میباشیم. در انجام مراسم غالبان المپیادها و آموزگاران آنها برای سهم ارزنده در رشد ساحه معارف با دیپلم‌ها، سپاسنامه‌ها و تحفه‌های خاطروی قدردانی گردیدند. دستاوردهای خوانندگان ناحیه ورزاب بازگوی سطح بلند تعلیم و تربیت، زحمت آموزگاران و توجه روزافزون جوانان به علم و معرفت بوده نمونه روشن سیاست موفقانه دولت در سمت رشد سرمایه انسانی محسوب می‌یابد. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به پایان میرسد. خیر، سربلند و خانه آباد میمونید.